ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз бо мехоҳам барои шумо яъне кирторо нишон диҳам. Нархи кирта 1200 рубл. Бинед, ино доставка дар Русия доранд, дар тамоми Русия. И бо рангош астай. Касида ки маъқулай, марҳамат, анами рақамое ки дар рӯи экран шумо дида истодаед, занг зада дар бораи ами кирта бопиратар пирсед. Як эълони дига дӯстони азиз ки дигар агар шумо заказ кардед, якум киртара фақат пулша метиҳед, дигараш доставкаш бепулай. Ана ин намуд ҳастай. И 1300 рубл беҳад киртаи хушрӯ, сифаташ нағз. Бинед, киртое ки ман имрӯз шумода нишон додистам, ино истеҳсоли ваян Бишкекан ва энами як-ду намудаш истеҳсоли Туркияе. Марҳамат, тамошо кунед ва дар видеои оянда ма бо киртои камака қиматтара бо шумода пешниҳод мекунам. Бисёрам киртои хушрӯай, рангошам ҳархелаяй. Бинед, паплинанино. Ана ин намудаш ҳастай. И азбас ки ами киртара бисёр талаботаш зиёдай, бо овардем 1500 рублай. Размерош ҳаст, дӯстони азиз. Бо занг зада аниқ кунед ки кадом размерош ҳаст аниқ. Якчи дига ки савдогар тоҷикай, бисёриё мепурсанд ки савдогар русай, тоҷикай гуфта. Савдогар тоҷикай, дӯстони азиз. И боро ҳамаш қарор доранд дар Москва ва касое ки заказ мекунанд тариқи почта аминора ҳамаша равон мекунем. Ана ин намудаш 1000 рубл. набинед, платье дарози хушрӯ, истеҳсоли Бишкек, паплин. Марҳамат. Ана ин намуд боша 1500 рубл. Сифаташ беҳад нағзай иёра. Анамин 1500 ора. Осиношо набинед, резинкая. Миёнаш бо бандай. Поёнашам хе кишоти хушрӯ. Пеш тугма дора. 1500 рубл ино. Аз анаи ҳастай бисёр талаботаш нағзай 1000 рубл, дӯстони азиз. яна касое ки хоҳишманд ҳастанд метавонанд ки ба ами рақамое ки дар рӯи экран дида истодаанд занг зада дархост кунед. Дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, якум киртара нархша метиҳед доставкаша, дигараш боша бепул. Доставкаи дигар кирто бепул. ана ин намуд бо ҳастай бисёр хушрӯ, нархи 1500 рубл. И Туркияй, сифаташ нағзай, бинед, моделшам навай. худаш паплин. на марҳамат, тамошо кунед. Касое ки мехоҳанд баъдан занг зада дархост кунанд. ино доставка мешаванд. ана ин намудо ҳастай паплин. размерои 52-54 дора. кишоти калони хушрӯ. нархаш 1000 рубл, дӯстони азиз. истеҳсоли Бишкекай. хе паплини бе, нигин бе, ҳичи чӣ хеле ки бисёриё мепурсанд. марҳамат, бинед. ана ин намудо ҳастай капюшондоро, паплин, пешаш замокай. бинед, ино 1000 рубли. вобаста ба анамин размеру ба дигараш бо занг зада аз анами фурӯшанда мустақилона аниқ кунед. набинед, дарози хушрӯай. гили рамашка. миёнашам хе бо банд дора.
ана инам дастай 1500 рубл. сифати инам хубай. бинед аз ин рангош аст. ози ман рангошам шумода пешниҳод мекунам. боварӣ дорум ки писанди дили шумо мегарда. зеро ки рангошам хушрӯвай. хичам вақте ки и киртора дар тана бо мепӯшӣ тамоман дигарай. намудаш аҷоиб хушрӯвай. ана ин намуд будора 1500 рубл. и кабуташ ваяй ранги джинс метова. вақте ки мепӯшӣ дар тана ранги джинсай. ана и бо 1000 рубл крестьянка. касое мехоҳанд. остинаш 3/4. касое ки барои хона ё ки касое ки мисол остин калта мепӯшанд. набинед 1000 рубл. и анамун 1500 раяй бо ранги дигаш сабз. иам паплини тинук нестай, паплини нағзай. нархаш 1500 рубл. ино бо сифатҳои поёнтаракшам буд. 1000 рублаш буд, 800 рублаш. вале ва ё сифатошон тамоман мисол вай намешавад. бозоргузар нест. сифатошон нағз нест. барои ҳавай мо харид накардем, наовардем. баъдам хе гуфтем ки сифати нағзтар боша барои тамошобино. ана бинед анаиам 1500 рублай. и ранги дигаршай. рангаш хушрӯ бинед. баъд анаи намуд ҳастай. ино 1300 рублай паплин. ваяй рубашка буринай то поёна. намехе тугма дора. духташ бисёрам хушрӯ аккуратни духтагиай. намудаш зебо 1300 рубл. касое ки пурсида буданд дар бораи чунин курто марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. баъд метавонед ки дархост кунед. бинед гулшам бисёр гули хушрӯ. ба ман шахсан ҳамин намуд бисёр маъқул шуд. ҳам кушоти хушрӯ места, ҳам хушрӯ метоба. ана ин намуд астай. ино 1000 рублиан дӯстони азиз. ино марҳамат пешош замокай. остиношон резинка. стили турки духтагиан ира 1000 рубл. и бишкекай. истеҳсоли бишкекай паплин. размери калонай аҳамиятиет. бисёр размери нағзай. баъд аз анаи гарошко ҳаст. май 1000 рублай нишон дода будам шумода. инаи намудаш боша бо 1300 рублай. саршавии видеода гарошкои 1000 рублаям буд. ин намудаш туркияй сифаташ нағзай. бинед пешиш анамихе вай дора. ороишот дора. замокай пешиш остинош бо анамихе резинка кадагиай. бинед чӣ хушрӯ. оформид кадагиан киртара чӣ хеле ки меган. ана ин намуд астай. размери калонай дӯстони азиз. беҳад размери калонай. и 1500 рублай ба фикрам. ина марҳамат летучи муш духтагиай барои шахсоне ки мисол размери калон дархост мекунанд. анамин размери калонай. инчунин дараҷа анамихе барои хона пӯшидан куртои паплини сабуки мисол калтатар ҳаст. ино 700 рубл хонапӯшак. набинед остинаш калтаяй. киса дора. сифати нақшай и дӯстони азиз. дар ин ҷоя найхебу ҳаст. хонапӯшак 600 рубли. ино ваян дӯстони азиз калтачаян. аз оно камакак поёнай тамом. ина марҳамат тамошо кунед.
کسایی که میخواهند برای خانه خریداری کردن بسیار هم چیزای نغزن. سبوکک، ماتریالش پاپلین. انا این نمودشم هست دوستانی عزیز. 600 روبل اینش. یم پاپلینای وای دوره از اونو پایونای لیتوچی مشتوختگی برینن نمخه فسونش به هر نقص. خلاصه دوستانی عزیزی